ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Имрӯз 13 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ бо диққат сабр карда то охир тамошо кунед. ҳар як хонаҳои қабул кардем, бовар кунед гарайни арзонанд. ҳамаш ба хотири шумо пешкаш карда мешавад. Тамошо кунед. барои реклама рақамҳоро мегзорам. қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, компания чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат карда метонен. мо наворои бадина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем бародари азиз. ирӯза навор 7-8 хонаи фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аст ки пешкаштон мекунем. Комментария кунем, аз куҷо навор кунем, то чанд сума навор кунем, кадом территорияҳо, чӣ хели хона дар кор, квартира дар кор, хонаҳои замин дар кор нависем бача азиз. фақат фикротон. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акай Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародари азиз. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. хонаи назди ҳавлигӣ шаҳри Ҳисор кӯчаи Судда қарор доштааст. шаҳри Ҳисор кӯчаи Суд 2 сотиқ замин дора ва 2 ҳуҷрагаҳай, ремонтҳои хушрӯ, падабои тайёр. ин ҳамин ҳолат срочно 400 000 сомонӣ мегаш, муомилаи соз дора. қисмати чӣ меган кухнишча. хоб, ҳолати беҳтарин ҳавли фурӯшӣ дар маркази шаҳри Ҳисори Бостонӣ будааст. 400 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. худохоҳад бо муомилаи сосон мекунад. қайд накарданд ки алиш мешава намешава, масъалаи кредит ҳичи гуфтагӣ нестанд. ҳамин ки маълумоти пураша рақамҳои WhatsApp 8008 шахсиятҳое ки харидор ҳастед муроҷиат кунед, муомилаи соз карда мешава. худтон дӯстон занг бизанед. квартираи фурӯшида нигоҳ кунед накун. анаишам дар Ҳисор, сентри шаҳр, духонагаи 41 метри квадрата, 275 000 сум нарх. рақамҳои 70 WhatsApp шон муроҷиат карда метавонед. доми 6 этажа, хона дар 2 этаж қарор дорад. дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор, сентри шаҳри Ҳисор будааст. пеши бозор, балниса, мактаб, садик да қарор дорад. хона тайёрай. одамое ки харидорӣ мекунен фақат зиндагиро сар мекунен. 275 000 сомон, 2 ҳуҷрагаи 41 квадратный метр. бештари маълумот тариқи WhatsApp аз номи канали мо занг занед. одамое ки мехарен зиндагиро сар мекунен, обсведмон доимӣ ҳастай. ин масъалаҳо камбуд надорад. анами дом да қарор дорад хонаи рӯзаи мо. мардуми сарбаланди ноҳияи Восеи Бостонӣ нигоҳ кунед. ноҳияи Восе, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ деҳаи Дуржин, соседи ибратай бача азиз. обсвед дора наздикии таҳи кӯҳи намак аст ку хуҷамомин ҳамуҷа каручар дора. 240 000 сум нарх. сехонага масоҳати 4 сотиқ замин будааст. 1 то рақами дастӣ, 2 то рақами WhatsApp мегзорум, маълумоти пураша мегирем. хона дар назди мактаби Дуржин, магазин, масҷид, дарахтҳои мевадиҳанда, райони Восе наздикай. ба бозора ӯ қари роҳе нестай. 2 сум ёки 3 сум монда ба ҳамин бозори ноҳияи Восера метонен бием бача азиз. яъне ки ҷош ҷои ободай. 3 хонаи 3/5 плюс калидори 3/5 доштааст. баня, кухни, ҳоҷатхона дора. ҳамаш ҳастай. савдои соз дора. ҳозираша 240 000 сомонӣ аз номи канали Саудо ТВ дӯстон
метонен муроҷиат бикунед. Масъалаи лайкҳода бием. чашмотон чор тамошо мекунем баъзе шахсиятотон хушобаҳори нафарое ки меҳнатҳоро қадрдонӣ мекунаву ҳамин тарафи дасти чапа я нигоҳ куненда ҳаминҷа лайк мондагия ҳамин лайк ҳамонен тарафи дасти рост тукмачаи подписатсияро бичухен. баъд поёнда комментария ҳастку дар оянда нависен аз куҷо шумо да хона дар кор, замин дар кор, квартира дар кор. баъди комменти шумо Саудо ТВ комментариёро мехонаву баъдан списка мекунав аз куҷо хона бояд навор карда шава, хонаҳоро пешкаши харидоро мекунад. дӯстон ба ҳам хотир фикротона ҳатман ва ҳатман дар комментариҳои видео гузорен. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен дар WhatsApp муроҷиат кунен ёки дар комментария ҳам нависен. баъд шахсиятое ки хонахар ҳастен ку ҳамун комментариҳоро хонен дар инҷа одамои хонафурӯш адресҳои хонаҳошонро менависанд. хулас ҳамин хеле гапҳо оиди хона боша 240,000 сомонӣ занг бизанен маслиҳат кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе бо доставкаи бесплатни дӯстон дар ноҳияи Восе. нархи навои дарвозаҳо аз 7,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дӯстон. якчанд маркаи дарвозаҳо дӯстон занг бизанен, заказ кунен. пад заказам тайёр мекунан. либои маркаи дарвозаи тайёрам доранд дӯстон. акаи металлашон ай чандай? материалашон 09 1.5 сар мешавад. 09 1.5 дӯстон. тамошо кунен маркаи дарвозаҳоро. фақат заказ кунен. либои ҷо дӯстон доставка мекунанд. доставкашон бепуламу операторое ки дурдастаи дӯстон у тарафо хай ҳаққи хизматрасонӣ мегирад. ин операториҳое ки мақсад наздикай доставкашон бесплатни. марҳамат дӯстон, дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратчоҳ. марҳамат дӯстон, заказ кунен, падзаказ ва либои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. аз номи канали ютубии Саудо ТВ занг занед. худо хоҳад шумода ба скидка кортонам ба охир мерасонам. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. либои маркаи дарвозаҳо ҳаст дӯстон азиз. марҳамат меҳам. занг мезанем, рақамоше мемонам барои муроҷиат кардан занг занед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ Московский, кӯчаи Саъдӣ 7 Ҳамаданӣ 450,000 нарх. нигоҳ кунен. хонаҳои фурӯшӣ мега. хонаҳои фурӯшӣ дорем бо нархҳои дастрас. 250,000 ҳам ҳастай, 350,000 ҳам ҳастай, 450,000 ва 600,000 ва 470,000. заминам дорем 120,000. нигоҳ куненда дӯстон азиз, ҳамин шахсият рақамҳои ахираш 9203 якчанд вариантҳои хонаҳои фурӯшӣ дора. занг занен аз уми канали Саудо ТВ. вақте ки менависем бигем бародар, мо номеротонро аз ютуб канали Саудо ТВ гирифтам. хонаҳои арзон доштаен, вариантҳоро пешкаш кунем. мо хонахарем. ноҳияи Ҳамадонӣ бача азиз адрес. квартираи фурӯшӣ шу тамошо кунем бача азиз. квартираи фурӯшӣ дар сентри ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, доми 18 этажа, хона дар дуюм этажа, духонагаи 45 метри квадратӣ, 310,000 нарх. дар наздикии мактаб, гимназия, коллеҷи тиббӣ, беморхона, масҷиду мағозаҳо ҷойгир ҳаст. лифт дора. хона бо камераҳои назоратӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда. хоб дуҳуҷрагаи 45 квадрата, перегородка кардагӣ тайёр, иҷозати ремонт ҳастай. маршрути 41, 45, 48 ба пеши дома мия. баъзеш боз канечкашам ҳамин ҷаҳай.
анами домда хонаи ирӯзаи мо қарор дорад. 310,000 сомонӣ. Лайкотона монен, дар канал обуна шен дӯстон. Хонаҳотона ҳаракат карда видеонавор карда мекунен. Мо рекламагузорӣ мекунем дар 5 канали ютуби. Ами ютуб обши яму ютуби тоҷикӣ ва фингами 15-20 канал дора, 5 шайхил мунай. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бағара. 7.5 сотих, 2 хона, 180,000 нарх. Телефон WhatsApp мегузорем. Об дар ҳавлӣ. Масоати калони 7.5 сотиха. Бештари маълумотша занг мезанен. қисми дохили хонара ҳозир нишонтон метем. Баъдан хулоса бирорена, аз номи мо занг бизанен. Свет об дора. Мактаб, магазин наздик. Бозор наздик. хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хуб, хеле нархҳо редка мешавад. 180,000 чем дига хонаҳо хеле арзоне бачаҳо азиз. хитон бо видеора бо диққат хушрӯ тамошо кунен. маъқул боша рақамҳои WhatsApp 1201 ёки дасти 75-70 метонен занг бизанен бачаҳо азиз. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, бозори боло, энами дом. Бо диққат гӯш кунен. шаҳри Ваҳдат, бозори боло, садиқи лолара наздик шуда, масоҳати 67 квадрат, 300,000 нарх. доми мега 10 этажа, 10 ё 11 этажа, 8 этажа қарор дорад. сохтмон дар 7 этаж рафтестай. хона 61 квадрат ба дагавори мобуд пештара. сохтмон да 67 шид мега, 7 дига илова шид. 6 квадрат дига илова шид бача азиз. хоб 61 квадратша пулша додаги 6 квадрат ёки 6-7 квадрат дига домсоз маслиҳат мекунен, пулша метен. одамое ки мехарен, перегородка мекунанд метан. бештари маълумотша дӯстон занг бизанед. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, дуҳуҷрага, масоати 6 сотиха, деҳаи Фириштӣ, шаҳри Ваҳдат, 200,000 сомонӣ нарх. WhatsApp-шон 4529 аз номи канали мо занг бизанен. 200,000 сомонӣ, духонагаи фурӯшӣ бо масоати 6 сотих замин, шаҳри Ваҳдати Фириштӣ. анаи хонара ахир дамондем, арзонтар ки буд мондемаш ки шахсиятҳои сабр мекунанд, навороро тамошо мекунанд. мо бисёр ҳолат нархи ямо арзонҳоро дар ахир мемонем ки то ахира навора тамошо кунед. дӯстон, лайкотона монен, дар канал обуна шавед, фикротона нависанен, хонаҳотона видео кароӣ кунед. дар ютубу, тиктоки, инстаграм рекламака фурӯшта мегузорем. зинда бошен дӯстон. миннатдорем ай ҳаматон ки мора тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, хонаҳотона роӣ мекунед. аз канали мо савдо хариду фурӯш мешавад. зиндаву сарбаланд бошед.